аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55 дар доираи лоиҳаи Тоҷикистон ба пеш ду паҳлавони маъруфи кишвар ғолиби гран-при Душанбе, барандаи медали нуқраи гран-при Улан-Батор Обиджебов, инчунин қаҳрамони ҷаҳон Оид ба самбо, барандаи нишони нуқраи мастерси Маҷористон ва медали нуқраи гран-при Душанбе Беҳрӯз Хоҷазодаро барои дастовардҳои арзанда дар арсаи байналмилалӣ қадрдонӣ намуд. Ба ин муносибат дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ нишасти хабарӣ доир гардид, ки дар он роҳбарияти ширкати миллии букмекерии Формула 55, намояндаи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва варзишгарони соҳибноми кишвар иштирок намуданд. дар ибтидо мақсад ва ҳадафи таъсиси лоиҳаи Тоҷикистон ба пеш ва дигар барномаҳое, ки дар самти рушди варзиш ва дастгирии варзишгарон равона шудааст, аз ҷониби роҳбарияти ширкати Формула 55 гуфта шуданд. дар нишасти матбуотӣ ин ду ҷудочии муваффақ аз нақшаҳо ва ҳадафҳои дар пеш истодаашон гуфта, ҳамчунин шаҳр доданд, ки чаро ин навъи варзишро интихоб карданд ва чӣ гуна ба ин дастовардҳо ноил гардиданд. дар вазъияти тантанавӣ ба ин парчамбардорони кишвар аз ҷониби ширкати мазкур дар ҳаҷми 10 000 сомонии мукофотпулӣ тақдим карда шуд. ёдовар мешавем, ки ширкати Формула 55 дар доираи лоиҳаи Тоҷикистон ба пеш ҳар моҳ ба варзишгароне, ки дар арсаи байналмилалӣ ба дастовардҳои бузург ноил мешаванд, ҳавасманд мегарданд ва ҳамзамон барои онҳое, ки орзуи расидан ба натиҷаҳои назаррас дар майдонҳои бузургро доранд, аз дастгирии Формула 55 бархурдор хоҳанд шуд. ширкати Формула 55 дар давоми фаъолияти худ мунтазам чорабиниҳои гуногуни варзиширо ташкил карда, инчунин варзишгаронро дар саросари кишвар фаъолона дастгирӣ мекунад ва дар оянда низ ният дорад ташаббуси мазкурро идома диҳад. миннатдории худро ба ширкати Формула 55 менамоям, ки мо варзишгаронро ҳамаҷониба дастгирӣ карда истодаанд ва мо ба ин қадар дастгирии ғамхориҳо мо кӯшиш мекунем, ки дар мусобиқотҳои дар пеш истода, ки дар бозиҳои осиёгии 24-ум 26-ум баргузор мегардад ва дар дигар мусобиқотҳое, ки баргузор мегардад, хуб иштирок кунем, то он ки парчами давлати азизамонро баланд бардорем. ман миннатдории худро бо ширкати Формулаи 55 меросонам барои дастгириҳояш, барои даъват карданшон. тӯли ягон 3 рӯз шид, ки мо аз тамринҳои дастаҷамона аз Ташкент омадем, боз аз 11-ум дар қасри варзиши клуби Ҳоҷи Шариф тамринҳоро давом медиҳем. ба бозиҳои осиёӣ ҳам ба Гранд-слами Баку тайёриро давом медиҳем. нақша мо мехоҳем, ки ба мусобиқаҳое, ки сафарбар мегардем, мехоҳем соҳиби медал шавем, ҳам барои ватанмона парчамша бардорем.